Модар хуб аз рӯи ту ранҷи азоб кашидааст. Барои таваллуди ту хеле ранҷе кашид, ба марг даст ба гиребон шуда буд. Наҷосатҳои туро ба дастҳои зебову нозукаш мешушту покиза мекард. Ай аблаҳ, ба сӯш бо фарёд мекунӣ, бо гирёнаш мекунӣ. Шабе ки туро хоб намебуд, ӯ хоб надошт. То саҳара туро алла мегуфт, то саҳара ҳамроҳии ту бедор буд. Вақте аз хоб мехестӣ, худаш намехӯрду аввал туро мехӯронид. Худаш бор намекарду туро мепӯшонид, ки мабодо хунук нахӯрӣ. Як хуб бидон, ай ҷавон, ай шахсияте ки ба сӯи модар фарёд мекунӣ, ай шахсияте ки қадри модарро намедонӣ, ҳаққи модарро адо намекунӣ. Модар хеле бузургвор аст.